ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. подписчикои азиз, лайку комментарияро фаромӯш накунед. Барои шумо бировардастем барра ва кушхораи боникардагии фарбе фурӯшӣ. зир бировардем, камтар буда вақт шона ба даст бигира, баъд ози майда маълумотоша метем. То чена мо я бура суроғаша гап занем, аёд наброя. суроға шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, яъне собиқ Ленинский район, лаби дарёи Элок. Дар ҳаминҷа 22 та баррай барои ноябрский декабрский, яъне иншоалло қурбонида мешаванд. байни барраҳо 9 таш моддаҳай, 13 таш қушхор. нархи ино 2700-2800 боз муомила дорад. подписчикои азиз, касе харидори аниқай муроҷиат кунед, рақамҳо дар рӯи экран. баъд қушхору ахтои шишак дорем 13 сар. ино ҳамаш боқидагӣ фарбеҳанд. 13 сар ҳамагӣ, ина дунбоша бинем, фарбе ҳамаш. нарху навои ино 3800 сомонӣ. боз муомила дорад, даставка дорад. подписчикои азиз, ҳозир шумо видеоро то охирша тамошо кунед, сабр карда. ҳозир мо ба шумо хушро нишон медиҳем. ин қушхору ахтои зард, дар байнишон дута сияҳшам ҳаст. барроам ҳамхел зарду сияҳ аралаш. шишакҳо ai 30 то 35 килора гӯшти тоза дорад. подписчикои азиз, иншоалло ҳамқаи гӯшт мекунад. барроам ноябрский декабрский баррача чӣ хеле гуфтем. хӯрдану саломатиш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. барои қурбонӣ иншоалло тайёр меша ҳамаш. подписчикои азиз, ба фикрам ки ҳамаи маълумотоша додем гӯсфандора. харидорои аниқ занг бизарен, суроғаро гуфтем, рақамҳо дар поён, телефон, ватсап ҳаст, муроҷиат кунед. ай нархи гуфтагӣ бо муомила дорад, яъне арзон мешавад, даставка ҳам дорад. касе харидора ина марҳамат, аз номи канали мо гап занед, ҳатман арзон карда метиҳад. як бори дига хушро тамошо кунем. подписчикои азиз, ягон таш сулфазан нест, саломатишда гарантия, хӯрдан саломатиш. мақсад молои боварӣ, гарантия.